Салом ба ҳама. Дар ин видео аз бозии Amazing Aquarium пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Пеш аз пулро гирифтан биём барои шумо дар бораи бозӣ камтар гап мезанам, ки чӣ хел дар ҳамин бозӣ кардан дар Корея пул кор кардан мумкин аст. Барои бозикунӣ просмотред аквариума зер мекунем. Тамом бозии мо сар шудак, мо дигар ҳеҷ кор намекунем. Телефонро дар ягон ҷо мемонем. Телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангара метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Ва ина як моҳичаи дига ман кор кардам. Болода бошад баланси моро нишон додисай, поёнда бошад ва иҷа моҳичаро нишон додисай. Моҳича баъди 1 дақиқаи 46 сония нишон додисай, ки бо як моҳичаи дига дар аквариум меғалтад ва пулкоркунии мо зиёд мешавад. Баршида бошад 2 соати дига, соати якум бошад мо дар нишон додисай, ки чанд дақиқа ё ки чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдесем. Соати дуюм бошад скорости пулкоркунии моро нишон додисай. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем бозиро ва дар инҷа поёнда завершита зер мекунем. Ви успешно завершили сессию и выиграли 0.0007 цент. Отличноро зер мекунем. Менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поё ҳамин значокка интихоб мекунем. Дар инҷа бошад вивода зер мекунем. Дар боло баланси маро нишон додисай. Дар баланси ман 1.87 USDT. Поёнда бошад нишон додагие, ки 10,000 тангаш 0.01 USDT мешавад. Поёнтарда бошад нишон додагие, ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое, ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. Дар Payeer минимал каш 0.35 USDT. 0.35 USDT 3.4 сомони хидмат мешавад. Payeer кашлока интихоб мекунем. Поёнда подтвердита зер мекунем. ҷое ки номер шод нависаге, ҳаминҷа поёнишда рақами кашлоки Payeer мона менависем ва ҷое ки сума USDT нависондаге, чанд қадар пуле ки кор кардаге менависем. Дар баланси мавзи $1.87 бай. Айбозӣ мебуроем ва кашлоки Payeer-ра мекушоем. Payeer кашлокмона мекушоем. Дар баланси ман 1277 рубло 53 копеек астад. Аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин рақами кашлокмона копироват мекунем. Бо меоем дар бозимон. ҷое ки номер шод нависаге, дар поёнаш ҳаминҷа рақами кашлокмона менависем. ҷое ки сума USDT нависондаге, чанд қадар пуле ки кор кардаге менависем. Ва ман 1.87 USDT кор кардагем. Ман $1 мегирам, ҳаминҷа рақами 1 менависам, подтвердита зер мекунам. Як бор дига подтвердита зер мекунем. Пожалуйста, подтвердите свои личности. Ва поёнда подтвердита як бор дига зер мекунем. Ва инҷа моро гуфтагие, ки включит камеру. Камераро гирон мекунем, селфи сурат мегирем. Тамом подтверждение буд мешавад ва пул дар баланси мо мегзарад. Ва ина тамом пул дар баланси ма гузаштааст. Поздравляем, вы успешно вывели эту сумму на свой счет. Вы получаете его в течение 3 дней. Моро гуфтисай, ки мо пула дар баланси шумо гузарондем. 3 рӯз ждат мекунем, пул дар баланстон мегзарад. 3 рӯз ждат намекунем, 3 ё ки 5 дақиқа ждат мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. маҳкам мекунем иҷара. Меоем менюи бозида ва мебинем дар менюи бозӣ кани дар баланси мо чанд қадар пули дига мондагиаст. Дар баланси мо $1.87 буд. $1 мо гирифтем, 87 центи дигаш дар баланси мо монда. Ё Payeer кашлока мекушем ва мебинем кани пул дар баланси мо гузашта ё ки нагузашта. Payeer кашлока мекушем. Дар баланси ман ҳозирам 1277 рубло 53 копеек аст. Як бор кашлокмона обновид мекунем. Ва ина баланси ман 1366 рубло 46 копеек шид. биё мебинем, ки кани чанд қадар пул дар баланси мо гузаштаг ва чанд қадар комиссия гирифт. Аз тарафи дасти рост угли поён историяро интихоб мекунем. Дар баланси ма 99 цент гузашт. Мо $1 гузарондем, 1 цент комиссия гузашт. Пул мода гузашт 8 сентябр 2024 соати 6:06. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.